Вай, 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 куҷо бурасти ту? Кӯча дадо. Ман гӯш кун. Шапката пӯш, шапки гармата пӯш. Ҳозир ҳаво аёл шуд дига, ҳама хунук. Пӯш шапкая. Е, дадо, маски ман зимний, гарм ака. Хавотир нашавед. Аку маска гуфти шапка намепӯшӣ ту? Е. Инак маслиҳати рӯз, яъне лайфхак. Агар шумо вақте ки хонатон меҳмон мебиёд, пиёлба пур карда чой резид, меҳмони бечора ягонта қанд ахтан ба илоҷаш намешавад, яъне пиёла пур карда кард. Хеле бачам хез, хез, хез аҷо. Мана, мана хез. Ман ҳозир дафтарҳои тафтиш кардам. Ҳа, малим. Ҳама дарсша кардаги. Ҳа, малим. Лекин ту дарса накарди. Чӯ ин шудааст? Ту дарса накарди? Малим, якун ҳамин дадом ки бувам ҳар рӯз ҷанг кардан мекунан, хонанда имрӯз ҷанг кардан, ҷанг кардан, бо ҷанг кардан, соли бо ҷанг кардан ки ман дарс карда натунистам. Э, нағзан шудааст. Лекин ман бигӯш кун, ман ҳамин бувата мешиносам, дидаги, занаки наспай. Лекин ман ҳамин дадота надидиям. Хонанги ҷангоям малим апшти ҳаминде. Ҳамин вес дунёнда ҳама зар ойлик, ойлики ман. Ойликам айку, ҳафта ойлика мегираму. Ҳамун рӯз фасон шуда прическаҳое кара, қишлоқама кӯча мебурам. Кӯча бурамда маршрутка шишта, раҳгиро кара бозорро мерам. Бозора тамоми ҷоша чағ зада бурамда, эснашба рафта дида, эснаша омда дида, нарху навоҳоё фаҳмида, ягон чиз нахарида, бо раҳгиро кара хона гашта омда, расида омда метавонам. Воҳ, ман даволем. Салом, ошно. Ҳа, ошно, ту назми? Кора бо саломат назми, кора назми, салом. Ошно, ҳамин то рӯзи шанбе пулат ҳамин нестунда. Ҳа, пулам ҳай, ошно, раҳмат, хавотир нашав. Пулам ҳай, то рӯзи шанбе мерасад. Раҳмат ки пурсидӣ. Ошно, ис, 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 ошно. Духтур, ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Чока шумо, кунед, кунед, марҳамат, шинед, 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 инҷо шинед, шинед, шинед. Ман наштагам, зинам, духтур, ман намешинам. А, чока шумо, чока. Ором шавед, ором. Худатонро зиёд кунед. Глититям? Не, гӯш кунед. Духтурҷон, духтурҷон, ман худдука Ана ман салфетка шайку. Ана ман салфетка ашти худастонам, ку ман мемурам, духтур. Э, худатонро зиёд кунед, худатонро зиёд кунед. Ҳай, як рӯз не, як рӯз одамо ҳамаш мемурад. Зиқ нашавед ин ба. Одамо, одамо ҳамаш мемурад. Як рӯз не, як рӯз ҳамаш мемурад. Духтур, ман якта салфетки хӯрдагим ки ту чо карам одам. Салом, усто. Салом алайкум. Шумо дурустми? Наз, раҳмат, худо назми. Ман ҳамин якта чиза мепурсидаги, ҳозир ҳамин технологию ҳамо ҳама чизои нав бошидаку. Ман анамин телевизори худама ноутбук ба қӯш кардем. Шуд, гап нест, мекунем ако. Мешада? Чо не? Э, гап нест, ҳамин ман хурсанд, охир телевизори ман қӯш мешад, ноутбук ба сини абра. Мебахшед, марки телевизоритон чӣ хел? Рекорд 312. Ҳа. Мешада, мешада? Мешад, мешад. Фақат медонед ме? Ноутбука скотч кити часпондан дар кор бояд. Телевизорба. Телевизорба. Э, ассалому алайкум, ако. Салом алайкум, салом алайкум, марҳамат, марҳамат, марҳамат. Худтон дурустми, тинчми? Ҳа, раҳмат. Хуш? Мебахшед, ҳамин яка чиза пурсам? Марҳамат, марҳамат, пурсид, пурсид. Ҳамин хизматрасонтон зӯр гуфта шунавидам? Зӯр, зӯр, олиҷаноб, мо беҳтарин хизматрасониҳои роҳ мондагӣ. Наводу ҳамин рӯз бепул неме? Хизматрасонӣ ме? Қизиқ бо шумо, хизматрасонӣ мо пулакӣ ако. Хизматрасонӣ пулакӣ. Ҳаме? Бепул намешавад ме ако? Агар пулаша тиҳед, бепул мекунем. Ҳаме? Ҳамин хушномани ман ҳайку. Занаки зверде. Хушдоман. Ҳама хушдомоно хушдоман. Золотой. Кӯтагара гӯем, хушдомани ман занаки тилло. Тилло медонӣ, тилло. Лекин тилло дарни заминанда чуқур анда гӯр киргиста. Асаналdi. Ман диққат, дил дам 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 кунад. Хай кун дил мусазад. Ҳозир ҳамин ба фикрам имтиҳон намгузарад маълим. Ин дуруст хондагиште ман ҳамин дилам гувоҳӣ достам. Тагаш ба ҳар ҳол гуфт ман дадо ку мефаҳмам ман падар. Ба фикрам имтиҳон намгузарад маълим. Ягон китоб хондагӣ шумо мактаб рафтагӣ? Хондагӣ барбир ҳамин ман ба рафтагӣ не, буваш ба рафтагӣ. Ба фикрам ҳамин имтиҳон намгузарад. Ман шумо гуфти 3000 сомон ба шарт мебандам ки ҳамин писари шумо имтиҳон мегузарад. Мама гӯш кунед, ман ҳайку бовар кунам. Ту ҳозир ҳамин кора дида, хонда, истода, фаҳмида одам 50 сомонам пора мегирад, а? Ой, шарм намедоред шумо? О чӣ хел тоба карам, тоба, ой, ҳамин хел одамам будаст, а? Ман шарм медорам, ман расо шарм доштам. Э, мурид ин ресто, мурид. Аку мама гӯш кунед, де. Вай бечора камбағал одама дига пулаш набудааст. Ман чо кунам аку? Мана мо инҷанда ҳамкоро, ин разработчико ишта як фикр кардем имрӯз. Фикр кардем якта приложение нав мебурем. Аналог барои Инстаграм, барои Телеграм. Номаш 200 грамм. Дар Play Market, дар Apple Store метавонед скачать кунед, установить кунед, ҳамшишаҳои худро дарёфт кунед. Марҳамат доред, марҳамат, марҳамат, гузоред. Ассалому алайкум. Ман ҳамин кӯчанда эълонҳо дидам. Ҳаминҷо корба қабул мекард ака. Корба қабул мекунем, корба қабул мекунем. Собеседование гуфтаги гапош буд. Ҳа, ҳа, суҳбат мекунем, суҳбат мегузаронем. Ҳа, дуруст кардед, насб кардед, омдед. Кани шини, шини, инҷо шини, шини. Марҳамат, марҳамат. Ҳа, ман гӯш кунед. Шумо арақ мунӯшид менеме? Е? Ҳайми? Не, арақ нест. Ман ба гӯш кунед. Ман умуман гуфта пурсидам. Умуман шумо мунӯшид ме? Умуман ме? Умуман не, ман наменӯшам. Ман коргар.